русия муҳоҷиронро то 15 июн аз патент озод кард. Владимир Путин раис ҷумҳури Русия рӯзи 18 апрел бо судури як фармон қоидаҳои будубоши шаҳрвандони хориҷӣ ва афроди бешаҳрвандро дар Русия бинобар сирояти бемории ҳамагирии COVID-19 сабук кард. Дар фармони Путин гуфта мешавад, ки муҳлати будубоши муваққатан ва сабти номи муҳоҷирон, яъне регистрасия, аз 15 март то 15 июн боздошта шавад. Ҳамчунин Русия иҷозат дод онҳое, ки патент ё иҷозаи кор надоранд ва ё муҳлати он гузаштааст, бепатент кор кунанд. Ин қонун ба корхона ва ширкатҳои Русия, ки ҳаққи ҷалби шаҳрвандони хориҷиро доранд, иҷозат медиҳад бепатент муҳоҷиронро ба кор гиранд. Пештар фаъолону ҳомиёни ҳуқуқи муҳоҷирон ва сафири Тоҷикистон дар Москав аз ҳукумати Русия хоста буданд, ки пардохти пули патенти муҳоҷиронро муваққатан боздорад. худи муҳоҷирон низ мегуфтанд, дар шароити коронавирус бекору бепул мондаанд ва имкони пардохти пули патентро надоранд. нархи якмоҳии иҷозаи кори муҳоҷирон дар ҳар шаҳру минтақаи Русия гуногун аст. аз 3000 рубли то 10000 ташкил медиҳад. Имомуддин Саттори, сафири Тоҷикистон дар Русия рӯзи 18 апрел дар суҳбат ба радио Озодӣ сабукии ҷониби Русияро барои муҳоҷироне, ки дар шароити бадии иқтисодӣ қарор доштанд, бисёр муҳиму саривақтӣ хонд. ӯ гуфт, он шаҳрвандони Тоҷикистоне, ки ҳоло дар қаламрави Русия ҳастанд, бепатент ва регистратсия метавонанд кору зиндагӣ кунанд. баъд аз 15 июн бояд пули патентро пардохт намоянд. аммо бархе аз муҳоҷирони тоҷик мегӯянд, онҳо дар моҳҳои март ва апрел дар навбатҳои дароз истода пули патентро супоридаанд ва месупоранд ва мепурсанд, оё ҷониби Русия маблағи онҳоро бармегардонад ва ё имтиёзи дигаре хоҳад дод. сафири Тоҷикистон дар Русия Имомуддин Сатторӣ гуфт, посухи суолро аз мақомоти Русия дархост карданд ва ибрози умед намуд, ки ҳарчи зуд вокуниши мусбат мегиранд. бале, теъдоде аз муҳоҷирони тоҷик барои моҳи апрел пули патентро пардохт карданд. фармон аз санаи 15 март ба ин тарафро дар бар мегирад. ҳоло нобарораӣ шудааст, чунки онҳое, ки патент доранд ва онҳое, ки патент надоранд, дар як қатор ҷой гирифтанд. ин нобарорӣ аст. барои ҳамин фикр мекунам, ба нафароне, ки барои моҳи апрел патент гирифтанд, сабукӣ дода мешавад. шояд ин тахмини мост. онҳо аз пули патенти як моҳи дигар озод карда шаванд. раҳбари намояндагии расмии Тоҷикистон дар Русия дар идома гуфт, он шаҳрвандони кишвар, ки то 15 март дар ҳудуди Русия ғайриқонунӣ кору зиндагӣ карданд, онҳо низ аз фармони нави Путин баҳравар мешаванд, вале пас аз анҷоми муҳлати фармон 16 июн наметавонанд муҳлати патент ва сабти номи иқомати худро дароз кунанд.